nihoyat inshaalloh рӯзи 10 декабр овозхони маъруфи 42 солаи Ӯзбекистон Ҷаҳонгир Отаҷонов дар саҳифаи инстаграми худ эълон кардааст, ки касби овозхониашро ба охир мерасонад, зеро он хилофи ислом аст. иттилоъ медиҳад Радиои Озодлик. овозхони маъруф дар паёми видеои худ дар бораи қарори душвори худ нақл мекунад, ки дар 2 соли охир роҳи тай кардааш ӯро хеле азоб додааст, зеро касбаш ба арзишҳои исломӣ мухолиф мебошад. ӯ инчунин изҳор дошт, ки минбаъд сурудхониро қатъ мекунад ва аз шунавандагонаш даъват кард, ки тамоми сурудҳои ӯро аз телефон ва компютерҳояшон дур бикунанд. Сароянда дар назди мадрасаи Кӯкелдашт дар шаҳри Тошкент истода чунин гуфт: uchun voz kechishlikni jur'at qildim. Бисмиллаҳир-роҳманир-роҳим. Ассалому алайкум дӯстони азиз. Ниҳоят иншоаллоҳ бо хости Аллоҳ фикр мекунам, ки дар ин дақиқаҳо ба саволҳои посух ёфтам, ки 2 сол маро азоб доданд. Ман шоу-бизнесро тарк мекунам. Касбам, ки дӯсташ медоштам, маро ба чун дараҷа расонид. Бо кӯмаки ин касб ман эҳтироми халқамро ба даст овардам ва акнун тасмим гирифтам, ки ба хотири Аллоҳ аз сабаби он ки ба шариати мо мувофиқат намекунад, онро тарк кунам. Ман ба мухлисонам ташаккур мегӯям, ки солҳои тӯлонӣ сурудҳои маро гӯш карда, маро кафкӯбӣ карданд. Ташаккур барои таваҷҷӯҳ ва эҳтироми шумо. Аллоҳ аз ҳамаи шумо розӣ бошад. Инчунин ба дӯстон ва ҳамватанонам, ки аз ман ва кори саҳнагии ман норозӣ буданд, саломатии комил мехоҳам. Аз онҳо хоҳиш мекунам, ки маро бубахшанд. Аллоҳ аз ҳамаи шумо розӣ бошад. Саломат бошед. лутфан дар бораи касби мусиқии ман дигар бо ман тамос нагиранд. Yo mp3lari bo'ladimi, ularni o'chirib tashlashinglarni so'rab qolgan bo'ladim.